Гепарда яке аз ҳайвонҳои варзишӣ ба ҳисоб меравад ва ҳайвони охотник. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Олами ҳайвонот. Маълумоти имрӯза дар бораи гепарда. дӯстони азиз, агар маълумотҳое ки мо бар шумо мерасонем маъқул омада бошад, подписатсия карданро фаромӯш накунед. Инак рафтем. Гепарда против газелы, яъне ки рақобати гурба ва оҳу. шумо дар инҷо дида метавонед ки аз ҳама прыжокҳои тезтарини гурбаро гурба бо як ҳамлаи худ ба газел яъне ки оҳу ҳамла кард ва ӯ танҳо набуд. Дар инҷо шағолҳое ки тайёрхӯр ҳастанд дар ҳамлаи шерик шуданӣ, лекин медонад ки гурба дар инҷо як худаш дар ин шағолҳо баҳс омада наметавонад. Гепарда против антилопино, яъне ки панҷ нафар гурбаҳо аз ҳама хурдтарин гоҳиёбиро сур карда нестанд, ва лекин ҳамлаи онҳо як ба як буд. қувваи яке гурба нарасид ва шерики онҳо расида омад. дар инҷо мебинем номарди гоҳиёбӣ ба бародари худашон ёрдам карда намехоҳанд. инҳо бошанд гурбаҳо ҳамларо давом медиҳанд. бо ҳамлаи инҳо бо хушрӯ лекин шағолҳо диданд ки гурбаҳо бисёр ҳастанд, барои ҳиҷоқатчӣ меистаданд. гепарда против старуса, яъне ки шутурмо против гурба. шутурмо қанотояд гурбаро метавонад. ӯ медонад ки як худаш ишғол карда наметавонад бо қадди баланди ин аст. як аз инҷо ғайб мезанад, бо шерикои худаш меояд ва фикрам агар сета гурба бошад ки медонанд ки инҳо сета аз ҳар тараф ҳуҷум мекунанд. агар абеди бо лаззат аз они инҳост. гуфти мардак ки ҳаракат ба абед кардасан инҳо бо иштиёи соф. гепарда против зебра, яъне ки ҳамлаи гурба на зебра. гурбаҳо саҳар аз хоб хестагӣ, ҳоли баъзишон форахтагӣ, баъзеашон дастурӯҳошонро нашуштагӣ аз хоб хестанд ва яке гурусна ҳамла карданд барои зебра. зебраи хурдиро ҳамла карданд, барои ӯ кӯмак кардан хост модари бечора. барои кӯдаки хурд чӣ кора намекунад модарон. ва лекин бечораи модар из зебра дандон надорад, шох надорад, ҳои боқуввати кор намекунад ва аз дасти ӯ ҳеҷ намадорад кӯмак кардан. албатта гурбаҳо бошанд бо иштиёи соф хурдро сар карданд. гепард яъне ки ҳамлаи гурба на оҳу. ҳамлаи зуд амал ба антиён расонид. дар инҷо бечораи модар ба алам барои кӯмак кардани фарзанди худ медавад. ҳоло мебинем барои фарзанди худ модар чӣ корҳоро ба амал мерасонад. такрори дар инҷо бошад первая охота гепарда. дар инҷо гепард яъне ки гурба худашро камтар хавотирнок ҳис кардостааст, барои он ки мошин дар инҷо истода инҳоро назорат кардааст. ва лекин ин гурба аз гардани ин моҳӣ бечора гирифта ва назди ҷангал меравад. дар он ҷо бошад шерику ёрдам медиҳад. инҷо бошад гурба мехост бо қувватча шикамсир карданӣ, ва лекин хуки калонӣ барои ин иҷозат надод. ҳамлаи хуки калонӣ ин қадар ҳамлаи сахт буд барои гурба, лекин абед аз баҳраш баромад, ҷон дар кард, гирефт.
гепарди миш яке аз гармии ҳарорат ба рӯи худаш энергия гирифтан гурба барои миш ҳамлаи хеле аҷоиб аз ҷолиби гурба. леопард против гепарда. инҳо бошанд авлоди худян прожоки беҳтарин суръати баланд. леопарди гепарде қабл яке ҳамлаи бешавқона барои авлоди худашон. ҳатто чӣ гуфтанам намедонам, баъзе инсонҳоям дар авлоди худашонро мехӯранд рангинҳо. гепард против кролик, яъне ки ҳамлаи гурба ба харгӯш. дар инҷо шумо метавонед аз ҳама ҳамлаи зуд амалро пешкашон мегарданд рафтан. боз яке аз ҳамлаи гурба ба гов. дӯстони азиз, агар шумо дар канали мо норафиҳ бошед, подписатсия кардан ва лайк заданро фаромӯш накунед. барои шумо хонаободӣ ба тавсия дилхоҳам.